тарзи бурдани дурусти ҳаёти солим чиро дар бар мегирад? аз оддияш агар ки сар кунем, дасткашӣ аз истифодаи мисол нӯшокии спиртӣ, дасткашӣ аз тамокукашӣ, ба танзим даровардани машқҳои пагоҳи рӯзӣ, ёки агар ки беморӣ ки муроҷиат мекунад синну солашу ҳолаташ мувофиқ бошад, пагоҳӣ метавонад камкам даванд аз давидан истифода баранд. рӯз зиёдтар пиёда гарданд, хӯрока дар вақташ хӯранд, дар вақташ хоб раванд. мисол бегоҳ хӯрока хӯрда даравам, ҳамон замон хоб нараванд. мисол хӯроки шома ба тарзи дуруст истифода баранд, як муддати муайян метавонанд сайр кунанд, ёки ягон кори сабука кунанд, баъд хоб раванд. дар мисол истифодаи дурусти хӯрок, маншиқе ки дар мо ҳаст, рӯз кам мехӯранд, бегоҳ дар ҷамъ мешаванд сари дастархон, баъд бегоҳӣ нисбати рӯз зиёд мехӯранд. хӯроки шом бисёр вақт хӯроки бомазза мехӯранд, зиёд мехӯранд. ҳаминам яке аз сабабҳои нодуруст будани реҷаи хӯрокхӯрӣ ба ҳисоб меравад. барое ки бегоҳ бояд хӯроки ҳам сабук хӯрд, ҳам камтар хӯрд, барое ки шаб ҳазмаш дуруст шавад. ва ҳаст он нозикие ки ба бемор фаҳмода мешавад. аз парҳез бошад, ба беморӣ ки нав якум маротиба муроҷиат мекунад, дастурамали кӯтоҳ оиди парҳез дода мешавад. вай метавонад аз ин истифода барад. парҳезе ки дастуре ки мо метавонем дастури сода карда шудааст ва он саволҳои алоҳидае ки оиди истифодаи хӯрок бо пайдо мешавад, ҳангоме ки бемор боз такроран муроҷиат мекунад, ба мо савол мекунад, мо ба саволҳои ӯ чанд қадре ки худамон медонем ба таври кофӣ бо ҷавоб мекунем. айхел агар ки муфассал гӯем, агар дар парҳези бемории диабети қанд, асосан онҳо аз хӯроки ширин бояд дасткашӣ кунанд. яъне ки мана ҳаст карбогидратҳои тезҳалшаванда, карбогидратҳои дерҳалшаванда. мана он бемории мо бояд аз карбогидратҳои тезҳалшаванда даст кашанд. сафеди навъи олӣ дорад, аз онҳо бояд даст кашад. картошка ба қадри имкон мумкин нест, аз биринҷ бояд даст кашад, аз ширинӣ, хамирӣ, нони сафед, манчиқе ки қайд кардем, картошка, биринҷ, аз меваҳо ангур, анҷир, харбуза, хурмо, банан мумкин нест барои истифода.